25 000 сомон гуфтеса аз гова, 15 литр шир дошт. 20 литр шир дошт. Гусалаи калони. Не, маълум ай, тағайнак гуз маълум ай. Гусала дора, гусалаи калони, гусалаи майдакши ҳам ошин, гусалаи калониш кадис. Чанд, 25 000 сомон? Чанд кам бузург? 18 кам. 18 кам иштияга. Барои хуб. Ача дора. Дар дел намефурӯшӣ? 12 300 песаз. Ина гусалаш. 12 300. Чанд хард? Чанд гирифти, тағо? Гове нав гирифтааст, 23 000 сомон. Чанд гирифтӣ? Дувоздаҳним. Дувоздаҳним. Их муҷи наё? 26, 26 000 сомон. 7 моҳ буғиз, короче, 26 000 сомон. Ям газ нарха ё гирифташ? 26-та гирифташ, короче. Бугу бақай. 26 000 сомон гирифташ, буғиз аст. 12 000 сомони. Гусалаша ё? Қаша. Вам гусалаш, короче, 12 000 сомон. Арзон мешудааст. Шир чанд қа дорад? Шир акози ҳамин харобида 8 та гарантия. Гусалачаш бақача, короче, 12 000 сомон. Ӯ арзон мешавад, муомила дорад. Ина бародаро тамошо кунед. Ахида чанд сума? 12? 12 000. Вай гусалаш қаси? 12 000 сомон гуса. Чанд? Чандиш кардан одамо? Не, бачаҳо, 12 000 ва гусалачаш. Бозор чанд шуда? 10 200 кас. Қачаш шуба хеле. 12 000 сомон. Шир чанд? 9 000. 9 000 сомон. Ина бо қачаш 9 000 сомон. Бозор чандиш карде? Широи мерезан, ҷумаве бигиреш. Чанд симети? Пул дар даст. Болабач ахида чанд сомон? 12? 12 000 сомон. Ина бо қача дорад. 12 000 сомон ина бачаҳо бинед. Салаша дорад ба? Ба қача ё хуруҷи? Бозор чанд кард? 12 000 сомон бозор, 11 таш аст. Гов ширдор конкретно. Чаш. Барои Рамазон қимат чиз шир, шир нест, барои ҳамои бародаро. Тамошо кунед. Чанд сомон, брат, ахида? 9 500 сомон ина гов. Ина бо қача доштааст. Ранги чашму агар. 9 500 сомон гуфтест. Ина шаш, ина ба чаш, бародаро тамошо кунед. Шир чанд қа дорад? Широ шифтааст. Нигоҳ, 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 бера барои бачаш. Иштияк да. Сумаш 9 500 сомон гуфтест. 8400 карда. 9000 боше метем, набоше хона мебарам. Номеро чанд анда? 904 904 45 6 76. 76 номерои братанам. Гусалаша, бу қача дорад? Дим гусала. Шир ба гарантия. 9 500. Чанд? 7830 сум харидем. Дидиш му. 7830 сум братан харид ва ин гусалачаак бишина. Бу қача даст. Шир чанд қа дошт? Не, бародаро. Рост меган, дурӯғ меган. 7 500 сомон мегим харидаш якам. Иштияга. 25 000 сомон гуфтеса аз гова, 15 литр шир дошт. 20 литр шир дошт. Гусалаи калони. Не маълум ай тағайнак боз маълум ай. Гусала дора, гусала кални, гусала майдакши ҳам мошин, гусала кални чӣ? Чанд 25 000 сомон? Чанд кам бузург? 18 кам. 18 кам иштияга. Барои худ. Ача дора. Дар дел намефурӯшӣ? Не, не. Не, 12300 песаз. Ина гусалаш. 12300. Чанд харҷ? Чанд гирифти тағо? Не, гове нав гирифтааст 23000 сомон. Чанд гирифти? 12. 12. Их муҷи наё? Гове. 26. 26 000 сомон. Ҳафт моҳ буғиз будааст ина короче. 26 000 сомон. Ям газ нарха ё гирифташ? О, 26 та гирифташ короче. Бугу бақай. 26 000 сомон гирифташ буғиз будааст. 12 000 сомон. Гусалаша ё? Қача. Вам гусалаш короче 12 000 сомон. Арзон мешудааст. Шир чанд қадр дорад? Шир акози ҳамин харомида 8 та гарантия гусалачаш бақача короче 12 000 сомон. Ӯ арзон мешавад, муомила дорад. Ина бародаро тамошо кунед. Ахида чанд сомон? 12? Не 12 000. Вай гусалаш қаси? Ай говде брачка. 12 000 сомон гуса. Чанд? Чандиш кардан одамо? Не бачаҳо 12 000 ва гусалачаш. Бозор чанд шуда? 10 200 кас. Қачаш шуба хеле. 12 000 сомон. Шир чанд қадр? 9000. 9000 сомон. Ина бо қачаш 9000 сомон. Бозор чандиш карда? Широи мерезан, ҷумаве бигиреш. Чанд симети? Пул дар даст. Болабач ахида чанд сомон? 12. 12 сомон. Ина бо қача дорад. 12 000 сомон ина бача гуфтем. Салаша дорад ба? Ба қача ё буҷи? Бозор чанд шуд? 12 000 сомон бозор 11 та шуд. Гол шидор конкретно. Ина бачаш. Барои Рамазон қимат чиз шир шир нест барои ҳамои бародаро. Тамошо кунед. Чанд сомон брат ахида? 9 500 сомон ина гол. Ина бо қача доштааст. Ранги чашм агар. 9 500 сомон гуфтааст. Ина шаш ина ба чашм бародаро тамошо кунед. Шир чанд қадр дорад? Широ шифтааст. Нигоҳ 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 бера барои бачаш. Иштирак да. Сумаш 9 500 сомон гуфтааст. 8400 карда. 9000 боше метем, набоше хона мебарам. Номеро чанд анда? 904 904 45 26 76 76. Номерои братанам бисёр пайда. Гусалаша, қача дорад? Дим гусалаш. Шир ба гарантия. 9 500. Чанд? 7830 сом харидем. Дидиш 7830 сом братан харид ва ин гусалача кушина. Қача будааст. Шир чанд қадр дошт? Не бародаро. Рост меган, дурӯғ меган. 7 500 сомон мегим харидааст якам. Иштияга. 14 000 сомон шкан надодасташ дар 15 боло насибка бошам медодасташ тағар. Гови сири калонраим бақар. Зинда бошед, саломат бошед. Ина пӯшока бачаку ҳама каска тамошо кунед. Фатикаи мошни, мошни ҳамаш 15 сумин. 15 сумина ҳама гирифтесанд. Дар бозори Қурғонтепа Ҳоҷишариф. Тағай чанд сумян ё? Шимо. Шимай киртай. Сеташ 10 сум футболка будааст. Ина, бародаро, тамошо кунед.